бар асари сар задани сӯхтор ва таркиш дар пайи он дар як нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ дар ноҳияи Қубудиён 14 нафар захмҳои гуногуни сӯхтагӣ бардоштанд ки миёнашон занон ҳам ҳастанд. аз беморхонаи ҷумҳуриявии Тоҷикистону Ӯзбекистон хабар доданд ки 8 нафар ҷабрдидагон ба онҳо муроҷиат намуда ҳолати 2 нафарашон вазнин ва ҳоло дар шуъбаи эҳёгарии бемористонанд. боқӣ монда 6 нафари дигар осори сӯхтаҳои дараҷаи миёна дошта зери муовинаи табибон қарор гирифтанд. тибқи маълумоти кормандони тиббӣ осори захмҳои сӯхта дар бадани онҳое ки дар шуъбаи эҳёгарии бемористонанд беш аз 90%-ро ташкил дода табибон баҳри наҷоти онҳо талош меварзанд. як манбаъ аз раёсати тандурустии вилояти Хатлон ба Азия Плюс хабар дод ки ду гурӯҳи мутахассисони ҷумҳурӣ ва вилоят барои кӯмак ба табибони Қубудиён сафарбар шуданд. сӯхтор ва таркиш дар пайи он дар як нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ дар ноҳияи Қубудиён тахминан байни соатҳои 15 ва 16 рӯз рух дода бар асари он ин нуқта пурра ба коми оташ рафт. ба оташнишонон муяссар шуд ки таркиши як зарфи 10 тонаи газро пешгирӣ кунанд. дар натиҷаи ин ҳодиса ҳамчунин нуқтаи хидматрасонӣ барои автомошинаҳо ва 7 мошини дигар низ осеб диданд.